дар толури муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 бо иштироки мудири шӯъбаи маориф Мукаммалзода Шоида дар байни мураббиёни муассисаҳои таҳсилоти томактабии шаҳру деҳоти Панҷакент озмуни мураббии сол аз рӯи 6 шарт баргузор шуд. Дар ин озмун мураббии 4 кӯдакистониҳои шаҳр Қодир ва Умеда аз кӯдакистони рақами 3, Ҷалол ва Зайнура аз кӯдакистони рақами 8, Илҳомзода Ганҷина аз кӯдакистони рақами 10 ва Раҷабова Латофат аз кӯдакистони рақами 11 байни ҳам қуввоозмоӣ намуданд. Аз рӯи иҷрои шартҳо мураббиён маҳорату малака истеъдоди худро нишон дода, ба ҳайати ҳакамон дар бораи гузарондани машғулият истифодаи асбобу аёниятҳо маълумот доданд. Дар рафти озмун ҳар як мураббия маҳорату малакаи хешро нишон дод. Мудири шӯъбаи маориф Мукаммалзода Шоида дар фарҷоми озмун суханронӣ намуд ва зимни суханронии худ ба мураббиён барои иштироки фаъолона дар озмуни мураббии сол миннатдорӣ баён намуда, ғолибони озмунро бо тӯҳфа қадрдонӣ намуд. Шоҳҷозаи озмуни мураббии сол Насиби Илҳомзода Ганҷина мураббии муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 10 ба номи офтоба гардид. Иштирокчони мураббии сол фикру ақидаҳои худро чунин баён намуданд. Ман иштирокчии озмуни мураббии сол Ҷалол ва Зайнура мебошам. Шод аз онам ки ман ғолиби озмуни мураббии сол гаштам. Кӯшиш менамоям ки кӯдаконамро дар роҳи хештаншиносӣ, ватанпарастӣ, меҳнатдӯстӣ тарбият намуда дар оянда номбардори ватан ва кӯдакистони худ гарданд. Ман Раҷабова Латофат аз муассисаи кӯдакистони таҳсилоти томактабии рақами 11 ба номи Фирӯза мебошам ва ман имрӯз хеле шодам ки дар озмуни мураббии сол иштирок намуда ва соҳиби ҷои намоён гаштам. Чихеле ки мегӯям мураббия ин фахри баланд аст. Ман кӯдаконро хеле дӯст медорам. мо умед бар он дорем ки Ганҷина Илҳомзода дар даври вилоятии озмуни мураббии сол дар шаҳри Хуҷанд баргузор мегардад, иштирок намуда бо ғолибият бармегардад. Гузориши Дилшода Ҳалимова ва Талабшоҳ Тошев.